салом, номи ман Дилорам. ман балаҷи мағзи сар дорам. имрӯз ман ба шумо дар бораи як рӯзи муқаррарии ҳаётам нақл мекунам. соати 6 аз хоб бедор мешавам. кати ман хеле қулай аст. барои ба аробачаам нишастан мушкилӣ надорам. хонаҳои мо васеъ ва барҳаво аст. бо аробача бемушкилӣ дар дохили хона метавонам ҳаракат кунам. пас аз дасту рӯямро шустан бо падару модарам ва бародарам наҳорӣ мекунам. либосҳои мактабиамро бо кӯмаки модарам мепӯшам. соати 7:15 бояд дар истгоҳи автобус бошам. автобуси мактабро ман дар истгоҳи муайяншуда бо нишонаи барои шахсони маъюбият дошта интизор мешавам. ронанда амаки Пӯлод шахси хеле хушчақчақ ҳастанд. он кас бо дидани ман табассум карда асбоби кӯмакрасони автобусро поён мефароранд. ман дар назди ронанда истоданро дӯст медорам, чунки аз он ҷо метавонам тамоми шаҳрро тамошо кунам. шаҳр хеле тоза ва зебо аст. соати 7:50 ба мактаб мерасем. ман дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ мехонам. дар мактаб кӯдаконе ки мисли ман ба эътибори махсус ниёз доранд зиёданд. ман бе ягон мушкилӣ ба мактаб дохил шуда метавонам. роҳравҳои бинои мактаб бароям қулай аст. шахсе ки ман ҳар рӯз аз дидораш шод мешавам, муаллима Мунира Ҷалиловна ҳастанд. он кас моро дар дохили мактаб бо чеҳраи хандон пешвоз мегиранд. дарс соати 8 оғоз мегардад. дар синф ҳамагӣ 18 нафар таҳсил мекунем. ҳамсинфонам лаёқатҳои гуногун доранд. масалан, Ҳамида варзишро дӯст медорад. оянда мехоҳад варзишгари номдор шавад. Азиза бошад, ҳарчанд мушкилии нутқ дорад, вале ӯ мусиқиро дӯст медорад. мехоҳад навозандаи машҳури скрипка гардад. ман бошам мисли Мунира Ҷалиловна муаллимаи синфҳои ибтидоӣ шудан мехоҳам. дар вақти танаффуси калон мо ба ошхонаи мактаб меравем. дар он ҷо барои ҳар як кӯдак хӯроки гарм дода мешавад. хӯроки дӯстдоштаи ман карамшӯрбо аст. ман мактаби худро хеле дӯст медорам, чунки дар ин ҷо шароити хуб аст ва ҳамсинфони меҳрубон дорам. дар моддаи 9 конвенсия оид ба ҳифзи ҳуқуқи маъюбон ки онро Тоҷикистон эътироф кардааст омадааст. шахсони маъюбият дошта ҳуқуқ доранд ки дар ҳама ҷанбаҳои ҳаёт аз ҷумла дастрасии баробар ба муҳити ҷисмонӣ, ба нақлиёт, иттилоот ва робита, инчунин ба дигар иншооту хизматрасониҳои барои ҷомеа кушода иштирок намоянд.